бинандагони гиромӣ, баъд аз талошҳои зиёд миёни иштирокчиён дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, ҷоизадорон албатта муайян гардиданд ва имрӯз нафарони соҳибҷоиза дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ муаррифӣ мегарданд. баъд аз чанд лаҳза албатта чорабинӣ шурӯъ мешавад ва мо барои шумо дар рафти барнома маълумот хоҳем дод. тавре иттилоъ дода будем, аз 7 то 15 декабри соли равон дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардид, ки дар он 269 нафар довталаб аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе иштирок карданд. Озмун аз рӯи 5 номинатсия хондан ва аз ёд кардани осори адибони классикии тоҷик, хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик, хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик, хондан ва аз ёд кардани осори адабиёти ҷаҳон ва номинатсияи шоирӣ сурат гирифт. ҳамчунин 17 декабри соли равон барои дарёфти шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст 5 нафар иштирок карданд, ки донишу ҷаҳонбинии довталабон аз рӯи 5 номинатсия санҷида шуд. бинандагони гиромӣ, инак мо дар толори театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ қарор дорем. аллакай даври супоридани ҷоизаҳо шурӯъ шуд ва баъд аз чанд лаҳза албатта барои гирифтани ҷоизаи иштирокчиёнро ба саҳна даъват менамоянд. мо то баромадани иштирокчиён мунтазир мемонем ва албатта шуморо хабардор мекунем. бо мо бошед. тамошобинони азиз, яке аз иштирокчиён дар назди мо. салом алейкум. Аз кадом минтақа ҳастед шумо? ман аз ноҳияи Файзобод ҳастам, аз диҳаи Элок. чандум нафаре ҳастем ки шумо дар саҳна баромад мекунед? ман якумин нафаре ҳастам ки дар саҳна баромад мекунам, яъне ки оғози баромад аз ман сар мешавад. оғози баромад аз шумо сар мешавад. бо чӣ? бо шеър, бо сухан? бо шеър. чӣ шеър аст? шеъри ватандӯстона аст, ки ватанро дӯст медорам. дар он соат ки мадҳуш одамон аз бодаи хобанд, чароғи рӯзро аз тоқи тори шаб намеёбанд. мани бедор бо аҳли диёрам роз мегӯям, суханро бо нигаҳ яъне ки бе овоз мегӯям. хуб, иштирокчи навбатӣ аст дар инҷо. салом. салом алейкум. пеш аз ба саҳнаи калон баромадан дар назди ин қадар нафарон, оё ягон тарс, ҳаяҷон нест? ҳаяҷон надорем. агар мо дар саҳна ҳаяҷон медоштем, мо сазовори ҷои аввал намегастем. яъне дар саҳнаҳои қаблӣ маълум мешуд агар шумо ҳаяҷон медоштед. хуб, мо барои шумо барор мехоҳем. ташаккури зиёд. инак маросими ҷоизасупорӣ шурӯъ шуд. дар номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик дар гурӯҳи тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ Рухшона Норова, хонандаи синфи 8 аз шаҳри Панҷакент, соҳиби ҷойи якум, Рухшона Афзалзода аз ноҳияи Айнӣ, Саидамир Боқиёв аз шаҳри Душанбе, Шукрона Хуҷамқулова аз шаҳри Душанбе, соҳиби ҷойи дуюм Раҷабали Абдусаломзода аз ноҳияи Данғара, Меҳронаи Абдулло аз ноҳияи Ховалинг, соҳиби ҷойи сеюм дар миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, Сарвино Саидова, донишҷӯи курси дуюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе, соҳиби ҷойи якум Ҷавоҳир Ашорова аз шаҳри Хуҷанд, Сулаймони Аҳтам аз ноҳияи Тоҷикобод, Султон Каримов аз ноҳияи Ёвон, соҳиби ҷойи дуюм Фархунда Шодиева аз шаҳри Бохтар, Шаҳло Ёрмухаммедова аз шаҳри Душанбе, соҳиби ҷойи сеюм дар миёни калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун Сарфарозиддин Иморуддинов, омӯзгор аз шаҳри Хуҷанд, соҳиби ҷойи аввал Оқил Осимӣ аз шаҳри Бӯстон, Сиратулло Зоиров аз шаҳри Душанбе, Дилафзун Раҳмонова аз шаҳри Панҷакент, соҳиби ҷойи дуюм Раҳима Ҳидоева аз ноҳияи Мастчоҳ, Меҳринисо Сатторова аз ноҳияи Ёвон соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. ба ғолибони ҷойи аввал диплом ва маблағи 30 000 сомонӣ ва ғолибони ҷойи дуюму сеюм диплом ва маблағҳои 20 000 ва 15 000 сомонӣ тақдим гардид.
бинандагони азиз, баъд аз ба саҳна баромадан мо бо Раҳмонова Нигора ки ҷои дуюмро гирифтанд ва ҳоло мебинем ки дар кадом номинатсия. Салом алейкум. Салом. Табрик барои мақоми дуюм. Ташаккур. Аз кадом номинатсия? Ман аз рӯи номинатсияи сеюм, яъне хондан ва азёд кардани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик иштирок варзидам. хуб, шумо ҷойро гирифтед, а? Чӣ гуна масалан ҳаяҷон доред? Хурсанд шудед ё ин ки зиқ шудед ки ҷои якумро нагирифтед? Чӣ хел аст? Не, ман зиқ намешавам ки ҷои якумро сазовор нагаштам, чунки ҷои ҳамааш ҷой аст, ба ман маъқул аст. шумо аз ноҳияи Файзобод ҳамроҳи кӣ омадед? ҳамроҳи падарам, устодонам. чунин хушҳол дар умри худ набудам, зеро ки имрӯз бинед ки бо имзои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии тоҷикон президенти муаззами кишвар як дипломи фахрӣ гирифтан, ин сазовори ҳар кас намегардад ва имрӯз хушбахттарин омӯзгор дар ҷаҳон ҳастам ки шогирди ман Нозаҳинбону албатта бо кӯшишу заҳматҳои мо омӯзгорон ва пеш аз ҳама бо кӯшишу заҳматҳои падару модараш имрӯз ба ин ҷоиза ноил гардед. Бигзор ки чунин озмунҳо боз ҳам бештару бештар бошанд, то ин ки сатҳи донишнокӣ ва маърифати шогирдони мо боз ҳам бештар гардад. дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ ман дар номинатсияи чаҳорум, яъне хондан ва аз бар намудани осори адибони ҷаҳон иштирок намуда сазовори ҷои аввал гардидам. номатон чӣ аст? Қурбонова Мутриба. Мутриба, шумо ҷои чандумро гирифтед? Ман сазовори ҷои сеюм гаштам. аз кадом номинат? аз номинатсияи ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик. хурсанд ҳастед? Бале. Чӣ қадар хурсанд ҳастед? бисёр хурсанд ҳастам. агар ки ҷоам намегирифтам, роҳ ҳафтода намешудам. барои чӣ? барои он ки ин озмун аст ва агар ки мо хоҳем бисёртар донишамонро мукаммал созем, бояд дар ин озмун иштирок варзем. муҳим он нест ки ғолиб биёем, муҳим он аст ки дар ин озмун ширкат биварзӣ ва дониши худро сайқал бидиҳӣ. аз рӯи номинаи дуюм, яъне хондан ва зиёд кардани осори адибони муосири тоҷик иштирок меварзам. ман дар ин озмун 200 ғазал, 200 рубоӣ ва дубайтӣ, 500 байт достон, 400 байт дигар навъҳои шеърӣ, 30 роман, 50 повест ва 100 ҳикояи новеларо пешниҳод кардам ва имрӯз сазовори ҷои намоён, яъне сазовори ҷои дуюм гаштам. шумо ҳамин гуна тасмим доред ки дар солҳои баъдӣ боз иштирок кунед? бале, кӯшиши худро менамоям ки дар солҳои баъдӣ низ иштирок намоям ва сазовори ҷойҳои намоён гашта тоҷикистони азизамро дар арсаи байналмилалӣ муайян бошам. барои шумо муваффақият хоҳонем. саломат бошед. умуман дар даст доштани диплом бо имзои ҷаноби олӣ, ин дар ҳақиқат як шодӣ хеле зиёд мебошад, як хурсандӣ бекарон мебошад ки онро бо ҳеҷ сухан тасвир карда намешавад. таассуроти шумо аз ин озмун? ин озмун хеле як озмуни шаффоф гузашт ва бояд зикр кард ки ин озмуни пайвандгари қалбҳо аст ки барои мо достон ҳадия намудааст. ҳамзамон барои мо беҳтарин ҳадия, беҳтарин тӯҳфаи он донишу заковат аст ки мо аз ин баҳравар гардидем. дар оянда боз ширкат мекунед дар чунин озмун? мехоҳам дар расои оянда дар номинатсияи шоир дар ин озмун иштирок намоям. барои шумо муваффақият барор. ташаккури зиёд. саломат бошед. дар номинасияи хондан ва зиёд кардани осори адибони муосири тоҷик дар гурӯҳи тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ рухшона бобозода, хонандаи синфи 11 аз ноҳияи Файзобод, соҳиби ҷои якум Собирҷон Саидзода аз шаҳри Душанбе, Наргис Абдуллоева аз шаҳри Ҳисор, Гулзода Шералиева аз ноҳияи Айни, соҳиби ҷои дуюм Муҳаммад Шарипов аз шаҳри Душанбе, Зебунисои Азизиён аз ноҳияи Деваштич соҳиби ҷои сеюм гардиданд. дар миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ Шероз Бобухонов, донишҷӯи курси дуюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе, соҳиби ҷои якум Гулафзо Пирова аз шаҳри Душанбе, Парвина Самандарзода аз шаҳри Душанбе, Мадина Зоирова аз шаҳри Душанбе, соҳиби ҷои дуюм Хосияти Шаҳобиддин аз ноҳияи Бобуҷон Ғафуров, Муҳинав Аҳмадзода аз шаҳри Бохтар соҳиби ҷои дуюм гардиданд. дар миёни калонсолон ва хонандагони касбу кори гуногун Гулбаҳор Раҳимова омӯзгор аз ноҳияи Мастшоҳ соҳиби ҷои якум, Далерҷони Бозор аз ноҳияи Муъминобод, Азамат Шамсиддинов аз шаҳри Душанбе, Бахтинисо Низомова аз шаҳри Турсунзода соҳиби ҷои дуюм, Нилуфар Одинаева аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Хайрулло Ғафуров аз шаҳри Душанбе соҳиби ҷои сеюм гардиданд.
ба ғолибони ҷойи якум диплом ва маблағи 25000 сомонӣ ва ғолибони ҷойҳои дуюму сеюм диплом ва маблағҳои 20000 ва 15000 сомонӣ тақдим гардид. дар номинасияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик дар гурӯҳи тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ шоина мамадқадам ва хонандаи синфи 5 аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон соҳиби ҷойи якум, муҳиба шарипова аз ноҳияи ҳамадонӣ, сурайё саидзода аз шаҳри душанбе, нигора раҳмонова аз ноҳияи файзобод соҳиби ҷойи дуюм, ҳадиса муъминова аз шаҳри истарафшан, мутриба қурбонова аз шаҳри ваҳдат соҳиби ҷойи сеюм шуданд. дар миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ Фарзона Восӣ ва донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи якум, Саёҳат Маҳмад Давлатова аз ноҳияи Данғара соҳиби ҷойи дуюм, Сорбон Бобоев аз шаҳри Бохтар, Малика Мавлонова аз ноҳияи Рӯдакӣ соҳиби ҷойи сеюм, дар миёни калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун Фарзона Тимурзода ноҳияи Ёбон соҳиби ҷойи дуюм, Маҳмурод Раҳмонов ва Тоҷинисо Давлатова аз шаҳри Бохтар соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. ба ғолибони ҷойи якум диплом ва маблағи 25000 сомонӣ, ба ғолибони ҷойи дуюму сеюм диплом ва маблағҳои 20 ва 15000 сомонӣ тақдим гардид. дар номинасияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони ҷаҳон дар гурӯҳи тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ Нозанин Саидзода аз шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи якум, Мадинаи Ҷамолиддин, Самира Саидова, Саидо Шарапов аз шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи дуюм, Шарифамо Одина Маҳмадова аз шаҳри Хорух, Муродҷон Бойсаризода аз шаҳри Исфара соҳиби ҷойи сеюм шуданд. дар миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ Шабнам Одинаева донишҷӯи курси дуюми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе, Хуршед Қурбонов аз шаҳри Кӯллоб соҳиби ҷойи якум, Дилфуза Аҳмадҷонова аз шаҳри Душанбе, Нодира Ханҷарова аз шаҳри Турсунзода соҳиби ҷойи дуюм, Мавлуда Ататҷонова аз шаҳри Леваканд, Дилбар Тошматова аз ноҳияи Рӯдакӣ мақоми сеюмро ба даст оварданд. дар миёни калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун Нушофарин Хидирова, омӯзгор аз шаҳри Истиқлол соҳиби ҷойи якум, Рӯзигул Боякова аз шаҳри Душанбе, Олга Ҷураева аз ноҳияи Ҷаборасулов, Маликахон Очилова аз ноҳияи Дӯстӣ соҳиби ҷойи дуюм, Аҷикулло Ҳусейнов аз ноҳияи Данғара, Зумрат Абдуллоева аз шаҳри Ҳисор соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. ба ғолибони ҷойи якум диплом ва маблағи 25000 сомонӣ, ба ғолибони ҷойи дуюму сеюм диплом ва маблағҳои 20000 ва 15000 сомонӣ тақдим гардид. дар номинасияи шоирӣ Мафтуна Назар ва корманди нашрияи Зарафшон аз шаҳри Панҷакен соҳиби ҷойи якум, Шобеги Маликова аз шаҳри Душанбе, Шаҳноза Пирва аз шаҳри Норак соҳиби ҷойи дуюм ва Малоҳат Толибова аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. ба ғолибони ҷойи якум диплом ва маблағи 25000 сомонӣ, ба ғолибони ҷойи дуюму сеюм диплом ва маблағҳои 20000 ва 15000 сомонӣ тақдим гардид. бинандагони азиз, айни замон мо дар пушти саҳна қарор дорем ва нафаре ки шӯҳҷоизаро аллакай ба даст гирифт баромад намуда истодааст ва баъд аз чанд лаҳза пушти саҳна меояд. Мо мунтазир ҳастем, бо мо бояд ҳатман ҳоло суҳбат бикунем. бо мо бошед. тибқи баҳогузории ҳайати ҳакамон соҳиби шоҳҷоизаи Фуруғи Субҳи Доноӣ китоб аст. дар соли 2020 Раъно Насриддинова хонандаи синфи 11 аз шаҳри Панҷакен гардид. ба ғолиби шоҳҷоиза диплом ва 60000 сомонӣ мукофоти пулӣ тақдим карда шуд. дар охир ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдуҷаббор Раҳмонзода ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноӣ китоб аст ба Вазорати Маориф ва илми кишвар, Вазорати Фарҳанг, Кумитаи телевизион ва радио, Китобхонаи миллии Тоҷикистон ва дигар вазорату кумитаҳо инчунин дар тайёр намудани довталабон ба роҳбаладон, омӯзгорону волидон ва барои шаффофу воқеъбинона баҳогузорӣ намудан ба ҳайати доварон изҳори сипосу миннатдорӣ намуд. мехостем бифаҳмем ки шумо бовар доштед ки сазовори шоҳҷоиза мегардед. ман росташро мегӯям, ин барои ман тӯҳфаи ногаҳонӣ буд. Инро ман аз қисмати тақдири баланди худ медонам, ки дар ин саҳнаи баланд тавонистам соҳиби чунин мақоми арзишманд гардам.
این مقام سرول بالای من یک مسئولیت بزرگ است، نه تنها یک خرسندی، نه تنها یک فرح بخش حس، بلکه یک مسئولیت بزرگ و سنگین است که در من فعالیت بهتری را در آینده طلب می کند. هر یک جایزه که در این آزمون به داوطلبان سپاریده شد تنها یک خرسندی، یک خوشحالی نیست. این یک مسئولیت است، یک باوری بزرگ پیشوای معظم ملت برای کل ما است. یعنی ما اینقدر باوری را به شما کردیم و از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان این همه بار دیگر میگم باوری بزرگ است که ما آینده سازان ملت هستیم. پیش از همه این آزمون جمهوری، این فروغ صبح دانایی برای من باوری، اراده، مسئولیت، دانش، شناسهای نو، دوستی های نو، حسیاتی بلندی که در آن سخن عاجز است هم گویم می شود. مقامی بلند کی پیدا می شود؟ وقتی انسان به خود باوری داشته باشد، وقتی اراده قوی باشد، وقتی دانش مستحکم باشد. جایزه اساسی فروغ صبح دانایی این برای من شاه جایزه نه، بلکه دوستانی من هستند. با تماشابینان مخصوصا شبکه بهارستان چی توصیه میدید؟ مخصوصا به همسالانتون. تشکر زیاد. جوانی یک دوره است که در آن باید آموخت. آزمون فروغ صبح دانایی آزمون سنگین آهنین نیست، آزمونی پر از حسیات بلند است، آزمونی بهاری تاجیکستان است و دل شخص نابسته از آن که غالب میگردد نمیگردد، مغلوب است غالب است، یک حسیاتی افاده نشونده ای را میبخشد. من توصیه میدیم که کتاب بخوانند، در این آزمون اشتراک کنند. بینندگان عزیز، این بود دوره جنبستی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است و به نفرانی که غالبیت را به دست آوردند بازم موفقیت‌های بی‌نظیر را در سال‌های بعدی آرزومندیم. اینجا روزنامه آخرین دور جنبستی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است. به انجام رسید. به همه شما سعادتمندی روزگار را آرزومندیم. سلامت باشید.